дар чорабинии тантанавӣ ба ифтихори рӯзи модар ки таҳти унвони ҷойгоҳи зан дар сиёсати давлатӣ ва фарҳанги миллӣ баргузор гардид, роҳбарияти ноҳияи Шаҳри Нав, кормандони соҳаҳоти гуногун ва хонандагон иштирок намуданд. таъкид гардид ки сатҳи маърифати ҷомеа ва нуфузу эътибори он аз рӯи муносибат ба зан модар муайян карда мешавад. қонунгузории миллӣ ҷойгоҳи занонро бо мардон баробар ҳуқуқ номидааст. маҳз ҳамин дастгириҳои ҳукумати мамлакат аст ки занону бонувон имрӯз дар саросари кишвар дар зинаҳои гуногуни идораи давлатӣ кору фаъолият мекунанд ва барои пешрафти ҷомеаи муосир ва давлатдории миллӣ саҳми арзишманд мегузоранд. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба таҳкими мақому манзалат ва таъмини риояи ҳуқуқи конститутсионии занон тамоми тадбирҳои заруриро андешида, онҳоро мутобиқи меъёрҳои ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқ бунёд ва дунявӣ амалӣ мегардонад. гуфта шуд ки дар осори бадеӣ ва фарҳанги шифоҳӣ мақоми зани тоҷик чун арзишмандтарин ва соҳиби донишу ақлу заковати бемислу монанд дарҷ гардидааст. занон ва бонувони тоҷик дар тӯли таърих фидокориҳо намуда дар ин баробар бузургонеро ба дунё овардаанд ки ҳамчун фарзандони асили халқи тоҷик хизмат намуда шарафу мартабаи ниёкони хешро ҳифз карда то ба имрӯз мерос гузоштаанд. аз ин ҷост ки президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори дигар масъалаҳои муҳими давлатдорӣ ба мақому манзалати зан модар ва баландбардоштани мавқеи ин олиҳаи зиндагӣ аҳамияти зарурӣ зоҳир намуда, ин масъаларо дар сиёсати пешгирифта худ ҳамчун самти афзалиятнок ва масъалаи меҳварӣ қарор додаанд. ҳамин тариқ чорабинии мазкур бо пешниҳоди оҳангу суруд ва лаҳзаҳои хотирмон аз ҷониби хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болояқат дар ноҳияи Шаҳри Нав хотима ёфт.